Ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисони ҳаҷву ханда. Ман медонам ки ҳамаи шумо ҳамин хандаро бениҳоят дӯст медоред, дӯст медоред, аз он ҷумла мо худмонам дӯст медорем. Барои ҳамин як оз як барномаи бениҳоят ҷолиб дорем барои шавқоварии шумо, барои хирсандии шумо. Чандин нафарро дар ҳамин тани таи комментариҳо менависанд ки барои чи ҳамроҳи Муҳайё Муха бо тахаллуси Муха чандин нафар менависанд ки барои чи шумо саҳна сабт намекунед, дар кадом кору бор машғуланд. Рости гап, тӯли як 6 моҳ, агар худо дурӯғум накунад, ё 5 моҳаи мо ҳавай аз наздик надидем, лекин бо тариқи масалан телефон, бо тариқи ватсап, бо тариқи телеграм гап мезанем, аз наздик надидем. Ҳоле ҳавай занг мезанем якҷоя. Салом дӯстони азиз, агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад, мехоҳед аз границаи Қазоқистон гузаред, марҳамат ба ширкати Муҳиддин занг занед. Суроғаи мо метро Водни стадион, роҳи сафед. Ҳоле бифаҳмовузои мара ху ҳам хурсанд меша, талхаш мекафам. Ассалому алайкум. Чӣ хеле, Мухаҷон? Э, даи апам мемурме, духтари зури, ба худо ҳамкори зур ме. Дар ҳамин таи хонатем омадем, ҳам хиёдут кардем, гуфтем як фуро як суҳбат кунем. Оҳо, таги дом даем. Негматов кати. Не, раҳмат, духтарҷон, мо дар ҳамин таҳ шидагем, ҳамин хита нигоҳ дорем, гуфтем фуро як бинем, то мо равем. Саломат бошед, саломат. Ман медонам ту бисёр меҳмоннавозӣ, не ки мака камтар вақт мо камтарай, мефуромад, я медем, мерафтем. Хоб, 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 мо интизор. Аю, э, рости гап, худш намедонам ки мо сабт кардесем, худш сабта бине ки бине мо съёмка кардесем, ҳайрон меша. Мерем як ҷое мебинем. Ҳоло мебинад Дилшод бо чанд қаши дидагӣ нест, мара красавчика, як бора ҳайрон меша. Духтар бижо шуд. О, о, омад. Омад, омад, омад. Ассалому алайкум. Хеле нағз созем. Шумо съёмка кардед? Чӣ кор кардед? Не, бешӯхӣ. Саҳнача дорӣ бахто? Буге ман хума хушрӯ кунам ягон. Гуфти гапо прямой эфир шидесай. Хо. Ҳама мухлисо худи мо гап мезанем. Бежим ши суҳбат кунем. Рад омадем. Шумо созед инҷа. Се соз. Зиндагиро мебинед? Ҳама тарафа соз. Ҳама бачаҳо. Чӣ хеши шумо мара ёд кардед, устод? Чӣ ёд намекунӣ? Чӣ ёд намекунӣ? Ҳамкори азизо чӣ ёд намекунӣ? Ташаккур, ташаккур. Коро чӣ хел? Коро меша, хай майда майда гаштем. Давдави зиндагӣ. Шумо чӣ хеле? Падару модар, фарзандо, ҳама тарафа. Раҳмат, гаштем. Мо равинем майда майда. Баъзан навор мекунем, баъзан намекунем. Айн дилу кор бор чӣ хеле? Мо ака гуфтем ки хати хитая бирем, биёем, ҳоло аҳволат бохабар шавем, дар кадом кору бори, чанд кашид надидем то бешудем. Хубам ёдтон кардам, ака Дилшоҷон. Медонам, медонам. Ҳечи, ягон кор нени, ми давдави зиндагӣ. Айдими кору бор. Айдими кору бор. Мешава, мешава. Зиндагӣ, зиндагӣ. Мере пяри. Салом. Хайр, мардак бура ҳамин комментар менависанд ки хати Муха кати чо дига саҳна накардесте. Ма гуфтам хай камтар банда майдон кор бо зиндагӣ шай насиб бошад, рӯзои наздик кадани. Амира ваъда додем, мухлисодам. Ваъда додем. Не ки ҳами ваъда те ки кай насиб боша, мо мебурем, саҳнаи нава сабт мекунем, пешкаш мухлисон. Хай, иншалло, раҳмон худо накшамона, устодҷон, хай кай ки шумо бигем. Манам хумам ёд кардагим, шуморо, мухлисора. Бовар кунед, саҳначаҳомона ёд кардагим, устод. Мардак бура ёд кардагим. Мо ин меҳнат мекунем, ба худо саҳна сабт мекунем, клип мекунем, чизе мекунем, намекунем, ба хотири шумо аз азону дили дида шуморо дӯст медорем. Мухаҷон, ҳамун саҳнаое ки мо сабт мекардем, як ҷое будем ку, хай мисол, бо вақт роли духтура бозӣ кардагим, роли девонаро бозӣ кардем, роли аруса бозӣ кардем, роли чиро бозӣ кардем? Репер, арус. Нақши хай арусо, нақши. Ҳамин нақшои ма ҳамаш пашти устод, нақшои ҳама да буд. Девонаву далаву ҳота як ҷое бозӣ кардем. Бештари бештар кадом нақшо ба ту маъқул буд? Рости, қатъи шумо дар ҳама нақшое ки бозӣ кардагим, озод бозӣ кардагим, сидқам бозӣ кардагим, ака Дилшод, ҳамаи саҳначаҳомо маъқулай. Ман хай бо ака ин чиза ба чашми мухлис дидан дар корай, рости гап. Тамошобин баҳо метиҳад. Бале, не ки бисёри бисёр ҳамин саҳначаҳое ки арӯсӣ кардагем ку, ҳамин мухаву пухаву. Реперист. Реперист, арӯси реперист. Раҳруда мардак боре бисёртар мара мепурсанд. мегӯянд ки ҳамун роли арӯсу хезем суҳбат кунем. Ине бисёртар мепурсанд ки мисол роли ҳамо арӯса қати ҳамун домоду ту домоди чуморо бозӣ мекунӣ, ҳамо арӯса бозӣ мекунам, мо механдем мегӯянд. Неге бисёр немегуфтагӣ худам ай ҳамо вай мепурсанд. Саҳнаи домоду арӯсӣ бисёр домоду арӯсӣ дорем. Яъне ки ҳамо домоди чумо ба қавли имрӯза гап нест. Мухаҷон, зинда бошед. Бисёр ёд кардем та. Шуморам ёд кардем. Мо камтар вақт мо камтар буд. Ҳами то омадем, занг задем, гуфтем я Бухара бинем, ай наздик суҳбат кунем, пешкаши мухлисон гардонем. Мухлисота чӣ гуфтанем? Аввалан гуфтанем ки хурсанд шудам ки шумо омадед. Саломат бошед. Хона мегузаште хуб мешид. Раҳмат. Мо медонем ки мо кае ки хони ту омадем, ҳамеша дастархонат кушода. Ба худо кае ки меоем, ами я феъли нағз дора ки дастархоншо мебурад, чой, нон, чизе дора мебурора. Беҳтарин шахсият ай. Барои ҳамаи мо тура ғам надодем, мо гуфтем ки биёем, цера ту моро ҳамин медрори, бишне як авқот кунем, бабре. Ғам надодем, саросима омадем. Гуфтем як суҳбат мекунем, таи домда мехезем, мерем айдим кормон. Насиб боша, рӯзҳои наздик мо ҳамроҳи Муҳайё ваъда додастем ки иншоалло саҳнаҳои нав пешкаши шумо мегардонем ҳатман. Бале, интизор бошед, мухлисои азиз, ҳама заҳматҳо мо барои шумо ёд кардагем. Иншалло ки умедворем ки наздик рӯзҳои наздик саҳначаҳоро пешкаши шумо мекунем, мухлисон. Ва ногуфта намонад, барои як саҳна мо тӯли чанд рӯз заҳмат мекашем, мисол фикр мекунем ва менависем ки ира дар куҷо сабт кунем, чӣ хел кунем. Гуфта тӯли чанд хел заҳмат мекашем, фикр мекунем, баъд сабт мекунем. Барои ҳавай мисол рӯзҳои наздик интизор бошед, иншолло ваъда метиҳем. Вақти кам мондага, иншалло ки рӯзҳои наздик мебурем. Мо шуморо дӯст медорем беҳад. Саломат бошед, зинда бошед, мухлисо. Ака Дилшодҷон, саломат бошед. Хуш омадед. Ҷияне ки мана салом бугӯ, мушка айтани мо ҳатман балеш. Шумоям устод Саъдира бинен, салом буген. Кадоме ки мешиносам мана саломшон буген. Ҳамаш. Устод Муқимҷон Абдуфаттоев тура пурсид, наздик гуфт ки гуфт ки хада ҷоя гуфт ҳамеша дар кору борш хотир машғула, гуфт ки биём якҷоя сабт кунем, ҳама якҷоя. Иншалло саломи сахту ҷӯшон расонешонам, хона меҳмон шавад. Саломат бошед. Хайр мухаҷон. Хоб, дӯстони азиз, худо нигаҳбон то бошад, боз суҳбат мекунем. Хайр.